салом алайкум дӯстон. оиди заказ кардан аз хитои оиди ядум мушкилӣ гап мезанам, ки ҳамин рӯзо дар ҳамаи мо рӯбарӯ мешавад. вақте заказ мекунем бисёре вақт хатогӣ мешавад. чӣ бояд кард? ҳамин ҳолат дар бисёре аз мо мешавад, вале наметавонем ки харид кунем. ба пеш рафтан наметавонем. бояд чӣ кор кунем? барои аз ҳама роҳи осон барномаи WeChat ҳастад, ки ҳозир ман барои шумо нишон медиҳам. ҳозир тарзи заказа медароем, нигоҳ кунед чӣ хел мешавад. аз ман аллакай WeChat пайваст карда шудааст, рост ба WeChat рафт вақти заказ. ҳозир мо назад карда барои шумо нишон медиҳем, ки чӣ хел аст. нигоҳ кунед, галочка аз ман дар рости WeChat ҳастай. аз шумо дар рости дилак дар якуми шишудагиай. вақте дар рости дилак мондемош, и через карта виза прямой аз карта пул мегирад. бисёр вақт барномае ки мо аз хитои заказ мекунем, картаи моро қабул намедорад, ба ҳамин хотир ошибка мешавад. мо метавонем ки ба воситаи Alipay харидорӣ кунем. вақте бо Alipay мехарем, ягон фоиз аз мо намегирад. вале барои Alipay истифода бурдан бояд мо юан харида баъдан харидорӣ кунем. барои мо бояд дар хитои одам дошта бошем, ба ӯ пул гузаронем, ӯ ба мо юан диҳад. вале барои аз ҳама осониш WeChat хубтар аст. картаи визамона дохил мекунем, метавонем ки заказ кунем. охири вақтҳо картаи визае ки мо прямой заказ карда истодаем, хатогӣ бисёр дода истодааст. ҳамин хатогие ки мо аллакай заказ карда наметавонем ба ин. мо метавонем ки дигар инро истифода набарем, ба дуюмгиш истифода кунем, яъне бо WeChat. WeChat боша барои мо имкониятҳои бисёр медиҳад. мо метавонем ки ба воситаи WeChat бо заводу фабрикаҳо прямой гап занем, заказ кунем. барои омӯзиши WeChat аз 0 то охир метавонед ки ба ман нависед. шахсоне ки курси WeChatро мегузаранд то охир, барои онҳо ман тӯҳфаи аз ҳама беҳтарро медиҳам, ки контактҳои заводу фабрикаҳои Хитоя ҳамаашонро тӯҳфа медиҳам. шумо метавонед ки ба ин контактҳо ба воситаи WeChat бо заводу фабрикаҳо гап зада закази худро арзонтар ба Тоҷикистон кунед. ҳар рӯз барои шумо дар баъзе контактҳои Хитой маълумоти нав, контактҳои нав дохил мекунам, ки шумо метавонед ки чизҳои нав ба нав заказ кунед. барои забони хитоиро надонистан соф зиқ нашавед. шумо метавонед ки ба воситаи WeChat бо заводу фабрикаҳо ба забони худтон нависед. ба тоҷикӣ ё русӣ онҳо перевод карда мехонанд ва ба шумо равон мекунанд. шумо ҳам метавонед ки забони онҳоро аз даруни WeChat худаш перевод карда фаҳмед. намуна барои шумо нигоҳ кунед. дар болои хитоӣ меҷиқем, перевести ҳастай. перевестиро меҷиқем, барои мо перевод карда медиҳад. аллакай дидед, барои ман русӣ перевод карда дод. ман ҳам метавонам ки ба тоҷикӣ ё русӣ нависам, онҳо бошад перевод карда мехонанд. рӯйхати заказҳои ман ба воситаи WeChat ҳамин рӯз. барои омӯзиш ба Telegram ё WhatsApp мо метавонед ки нависед.